ҳазрати мусо мега қати юша баргашт, мега ба ҳамин ҷое ки буд, мега ба ҳамин ҷоро омад. хоб омадан мега дар инҷа ҳазрати мусо қати юша кира дидан, як шахсияте ки мисол либос дошт дар танаш, пиронсол, хай пиронсол взрослый мужик да бигем. шиштаги буд, ҳазрати мусо ассалому алайкум гуфтуш. вай кардаш саломуш дод, вай гуфт салом чие? гуфт салом додасти, мисол хис чие? мисол мирти бе гуфтуш. баъдан мега пурсид, мега та ҳамун мусои? гуфт ҳазрати хизр. иҷа ҳазрати хизра вохӯрд. гуфт та ҳамун мусои бани исроилӣ? гуфт о, ҳаваем гуфт. гуфт ту чӣ мехоҳӣ айма? гуфт гуфт мехоҳам илм боомӯзам айта. ба хотире ки гуфт илме ки гуфт ту дорӣ, гуфт ман надорам. илме ки ман дорам ту надорӣ. ин ҳазрати хизр гуфтак. ин гап шуда. гуфт ту илм мехоҳӣ айма бигирӣ? гуфт о. гуфт илме ки ту дорӣ, гуфт ман надорам. чизе ки ман дорам ту надорӣ. гуфт хай гуфт ман мехоҳам айта илм бигирам. хай гуфт хулоса шарт ҳай ҷая шарт ҳай. гуфт чӣ шарт? гуфт қати ман мегардӣ, чӣ коре ки ман мекунам намекунам, аз ман суол намекунӣ ки чӣ ба ин кора кардӣ. ҳазрати хизр мега ҳамин суол, ҳамин гапа гуфташ, ҳамин шарта дар пеш монду, мега розӣ шид. аз мусо майла. баъд юшара гуфт хай ту дамои бира, гуфт хона бира. гуфт ту хона бира. вақти хизр кӯяк фургардон мегам у лаби об қати ҳамун чӣ қати омадан, мегам ҷа киштиро диданам, дар киштӣ савор шидан. дидани хизра шинохтан, ҳазрати мусоро нашинохтан. ва дидани ҳазрати хизра шинохтан, як одаби олим гуфта вайш кадан, ҳурмат эҳтиромш кадан. гапо шинонданша дар карабл ҳамашона бе гуфти гапо сум нагирифтан, аз инҳо ягон чӣ нагирифтан. мега чанд рӯз дар карабл рафтан. мега пеш аз фуромаданшон, мега ҳазрати хизр мега ҳамун табара гирифта, мега ҳамун чира киштиро зад шикоф кард. мега ҳазрати мусо ё ҳолата дид, мега ғазабӣ шид. охир гуфт чӣ хел бепул савор мекардан, хӯрок мондодан, бо ту мегирӣ мисол киштии ёро мақсад вай мекунӣ. гуфт эй мусо, ман тара гуфта будам ки мақсад суол накар коре ки ман мекунам. баъд ҳазрати мусо мега чӣ кард, мега тавба кард, мақсад гуфт хай тавон дига намекунам, намепурсам. хулоса майли ин кора кадан, рафтан киштӣ фур омадан. ба як қишлоқеро мега омадан. дар як қишлоқи дига мега бисёр кӯдако бозӣ дошт. мега баъд мега ҳамҷа як кӯдака мега дар чашмаш расид ҳазрати хизра. мега рафт ҳамун кӯдака мега қабит хӯртакҷаф карду, мега ҳамин кӯдака ба қад расон. вақте ки ҳазрати мусо ё ҳолата дид, мега вообще мега дига астренёш гирех гуфти гапо. мақсад чӣ хела мебинӣ? чим чӣ хели шида? гуфт охи ин коре ки дар киштӣ кади, ай уда безебша кади. гуфт ин кӯдак, гуфт кӯдакай, гуфт ноболиғай, гуноҳ надорад, чӣ ба инра кушти? гуфт гуфт эй мусо, ман нагуфта будам ки мара суол нака. гуфт чӣ коре мекунам? баъд охир намефаҳмӣ чӣ гапай. гуфт ҳамин карат, гуфт суол карди ки ай ман ки чӣ ба кардӣ, ман айта дар ҳол ҷудо мешавам. гуфт тамом. майла гуфту рафтан, мега ин кӯдака хай куштиям. хестан, мега рафтан, мега дар як қишлоқи дига, мега ҳамунҷо мега дай дарои хонаҳоро мега так кадану мехостанд бидуроянд. мақсад ё путник буданда, мусофир буданд. дар ягон ҷо бишинанд, мақсад вай кунанда, шаб рӯз кунанда. мега ҳеҷ кор раҳшон надод. мега дар ҳамунҷо мега як деволи чапашида, ним чапа буда, ҳозир чапа мешида. мега ҳазрати мусоро гуфт мара ёрдам намекунӣ? гуфт ҳазрати мусо чӣ ёрдам? гуфт биёем девола рост кунем. гуфт девола рост кунем. гуфт майли. гуфт гирифт девола рост кард, хушрӯ кард. мега ҳайрон шид. ҳазрати мусо пурсид, охир моро роҳ надоданд дар ин ҷо, бо хести дар ба зами бо деволашона рост кардисти, хатаби пулшона гир. гуфт пайсашона гир. мега не нагирифт. гуфт баҳри чӣ кора кадӣ? бопурсид. ҳазрати пайғамбармон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадиси муборак мега агар мусо мега бетоқатӣ намекард, гуфт бисёр илми хизра гуфт меомӯхтем. гуфт ба ҳамин хотир ҳазрати мусо ки вақти пурсидаш, ҳазрати хизр гуфт тамом. гуфт дальша гуфт тоқат намекунӣ? гуфт мара. барои ҳамин гуфт ҳамин се ҳолате ки кардам, гуфт ҳозир мегум та чӣ гап шидагиай. баъдан баъд гуфт ман мерам, ай паи кори худам мешавам, та ай паи кори худат мешавӣ. мега у киштие ки омадем, гуфт у киштӣ мега як камбағал буд. мега киштиро ба як ҳолу зор сохт, мега рост кард. мега ё испитание дошта, мега киштӣ рафт, мега одаморо бурд оварде сай. гуфт дар у параи о, гуфт ҳамунҷо гуфт як шоҳ ҳаст. гуфт ҳамун шоҳ, гуфт агар ҳар оина бинам киштӣ соз рафтаги омадагиай, армияш қитистодагиай, гуфтам киштӣ ҳамира мегира. гуфт мегирифт. гуфт агар медид киштиш созай мегирифт. агар гуфт киштие ки медид сурохӣ дорад, шикофа ягон чиай, намегирифт шона. фаҳмидӣ? ба ҳамин хотир гуфт ман ҳамира шикоф кардам ки киштии ҳамин бечораро нагиранд. ин ҳолати буд. гуфт ҳолати ки кӯдака киштӣ чӣ ҳолат буд? гуфт ҳолате ки кӯдака ба қатл расонид. гуфт падару модараш бисёр ба имон буданд, худотарз буданд, аллоҳ субҳонаҳу таолоро ибодат мекарданд. фаҳмидӣ? агар ин кӯдак гуфт калон мешид, ба болиғ мешид, гуфт одамкуш мешид, разбойник мешид. гуфт гапо ай пушти ҳамин кӯдак ото очашам бигем аз дин берун мебиромаданд, бигем неверующӣ мешиданд. ба ҳамин хотир гуфт дар майдакиш кӯдака ман ба қатл расондам. кӯдак гуноҳ надорад, дохили ҷаннат мешавад ва падару модараш мисол ба имон чӣ местанд, зарари кӯдакшон ба падару модараш намерасад. ҳолате ки гуфт девола рост кардем, гуфт дар ин ҷо гуфт дута чӣ зиндагӣ мекунанд, ду ятим зиндагӣ мекунанд. бисёр мега оташон ҳамҷа пул мол дар ҳамин таи забор мондагӣ буд. мега тангаву тиллоро ки фарзандакон калон шаванд, хулоса вай кунам.
бигиранд мақсад истифода баранд. Агар вози девол агар роста мекардем гуфт вол девол чапони тангаву тиллоро мардум медид мақсад мегирифтан ба кӯдакои чӣ намемон мега. Ба ҳамин хотир оташ ки одами худотарз буд мисол ба имон ки буд ин ду одами бузурга яке Хизр яке Ҳазрати Мусоро роӣ карди деволи ҳамонро рост кунанд. фаҳмидӣ? Деволша рост кардем гуфт ки мисол пагайни кӯдако кало мешавад девол ба ҳам мехудо меафтад тиллову тангара меомад кӯдако гуфти гуфо истифода мебаранд дар чизшон зиндагишон. Ана ибд инехи баъдан мега Ҳазрати Мусо айпаи кори бори худи шидис рафт Ҳазрати Хизр ус рафт. Ана ака дальше чӣ мешавад ки бо дальше интизор бош иншааллоҳ бо бисёр рибат интересне худо хоста бошад то видеои оянда.